тамошобинони азиз, чорум дарвозаи Тиллобозор Марҳамат ворид мегардем. Аз инҷа ман шумода тамоми намуди купальникора нишон метиҳам. Нархошон ҳам оптовӣ ҳаст, ҳам дона. Ина дидена духтаро, тарафи Тиллобозор чорум дарвоза. Ина мирияди ростаки ворид мегардем. Ами чорум дарвоза рияди ростаки мебиёен. Ина байни сеюму чорум қаторда мешава. Анами нуқтаи савдо. тамошобинони азиз, марҳамат бисёри бад хоҳиш кардем ки апа купальник биромада боша нишон тиҳен. Марҳамат як нуқтаи савдоро ма шумода нишон метиҳем. Аз ана мехе купальникҳои детски сар карда то купальникҳои буркини ина маҳкамакора ҳастай. Нархошон беҳтарин нархай. Медонем чи? Иҷада ҳам дона ҳастай, ҳам оптовӣ. Аз ҳар як намудаш чандтаи моделай, чанд расветкагиай, хулосина чанд фасонияй. Биёен аз пеш бо бинен. Омада наметонен, нависен доставкатон мекунанд. Бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, чорум дарвоза нигоҳ кунед. Чорум дарвозаро ки ворид гаштен, байни сеюму чорум қатор мешава. Анами нуқтаи савдо. Ами рияди ростаки даян. Ба осонӣ пайдошон мекунен. Ина нигоҳ кунед. Буркиниҳои фасони хушрӯе ки мехоҳен, ино чандай дона дар? Донада 280, оптовиш 200. Турецкияна 280 сомон ай, оптовиш 240 сомон ай тамошобино. Ана бад бо ҳамхали буркини модели арзоншам доранд. Ёш чандай? Арзонош 150. 150 сомон ай донада. Ина марамад дона 150 сомон. Бисёриҳо мепурсанд купальники маҳкам. Марамад анами нуқтаи савдода ҳаст. Бинависен доставкатон мекунанд ё биёен. Бинани қахшручаяне купальникҳои детски мепурсиден. Марамад аз размерои ами детски сар шида то подростковира ҳастан. Нархошон бошад аз 50 сомон сар мешава. Марамад каседа дар корай рақамошон ҳаст дар рӯи экран. муроҷиат кунен, мефаҳмонанд. Тунаира бинани шашта хушрӯ. Диден фасонак мана беҳтарин модело. Нархошон аз 50 сомон сар меша. Оптовишам ҳаст, донашам ҳаст. Бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, чорум дарвоза. Чорум дарвозара ростаки мебиёен. Байни инами сеюму чорум қатор меша. Дар яди ростаки дай. Хулоса ба осонӣ пайдошон мекунен. Шабнам сази назе қайх шрувай ҳамира гуфтанд вая як купальник ай гуфтанд ҳамира четвёрка купальник духтароира бинен. Ина купальникҳои маҳкамак дидена шарф дора шапочка айда маҳкамаки хушрӯ. нарх чӣ хелай? Четверка нархаш 350, оптомаш 280. 350 сомон ай, оптови бо арзон мешавад 280 сомон. Марамад и як ранга я фақат. Ха, 6 та ранг. Во, 6 ранг доштай. Рақамошон аст нависен, расмоша мепартоянд. Ё ки биёен духтаро тамоми намуди купальникҳо иҷада ҳастай. Ина спортивниёшам ҳастай, нигоҳ кунед. Двойкаҳошам. Хулас ина муштари аввал гуфти гапо Шабнам. Ина дидена чӣ хел купальникҳои хушрӯ доранд. Кӯдаконашам ҳаст. Ҳама намудуш ҳаст бо нархҳои дастрас. Бозори Корвон. Бозори Корвон духтаракҳои азиз. Ина намудуша бубинен. И подростковия и чанд сумай? Нархаш 180 сомон. Марҳамат. Бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, чорум дарвоза. Ина рияди ростаки даянд. Байни сеюму чорум қаторда биёен. Ҳама чизошон арзонай. Оптовиам доранд. Ина тамоми намуди купальник ҳастай нуқтаи савдода ҳам қахшрӯ ҳам размерои майда доранд, ҳам размерои великан, размерои балшмеркай батал мепурсанд ку иҷада ҳастай бовар мекунен. Ина нархошон ку аз 100 сомон, аз 100 сомон сар мешавад. Размерои майдаш 100 сомон, калонош чи 150, 140 ам хеле. Ино двойкан шортикошон катян қахшрӯ. Ина ёям фасона. Ино чанд сомон? Ин балшмерка 150. Ина 150 сомон калонош и тройкая 130 сомон майдаш. Бадана ино ай було купальник мепушкина ино чанд сомай? Ина ин хеле накитко ҳастай ай 70 сомон сар мешава. Ина калташ 70 сомон, дарозаш 100 сомон. А бадана ино ҳастай духтарако ино тройкаян. Ина тройкаям дар кортон боша ҳатман биёен. Ино чанд пулан? 140 сомон. Марамат. Дидена бузгалтеркатиай. Ана бадане хеле ҳаст спортивни. Ино чанда?
тройка будай 150 сомон. Хулоса даступ не. нархошон беҳад нархҳои хубай бад медонен интихоб зиёдай. Интихобшон беҳад зиёдай. Чӣ размер, чӣ мисол расветка, намуд, раздельни дар корай кушодагӣ, двойка дар кор, махкам дар кор. Хулас ҳамаш ҳастай. Бо ини спортивниёра бинени қақшон ин чанда? 120 сар меш. ина хеле спортивниё ҳастай. Аз 120 сомон сар мешава. Ина инош бо брук дора на қақшон. Ёям Бермуда. 120 120 сар. ина 120 сар меша. Хушрӯй ҳастай интихобшон ки марамад биёян. Қалун размер дора. ҳам размерои калон будай, ҳам размерои майда. Бозори Корвон тарафи Тилобозор 4 дарвоза ряди ростакӣ байни 3-ум 4-ум қатор. Мана марамад. Рақамашон ҳаст. Барои маълумоти бештар муроҷиат кунед. духтарако нигоҳ кунед. Бирмудои фасонам ҳастай, брукои хушрӯам аст, ласиноям ҳастай. Медонед нархошон аз 25 сомон сар мешава то 150 сомонара ҳастай. Ҳама хаборошон хушрӯва ира бинен. Эксклюзивай борошон ҳар ҷода намеёбен инаму дора, лекин ин нуқтаи савдода ҳаст. Марҳамат биёен, ира бинен чихи хушрӯвай. Ласина, брук, бирмуди чизе ки дар кораи ҳатман омада аз наздик бинен. Иёра бинен чихи хушрӯван. Мана марҳамат аз 25 сомон ини шортикора бинен духтаро сабукак хушрӯвак аз 25 сомон то 150 сомонра доранд. Баъд купальникои хушрӯ доранд. Биёен. Бозори Корвон тарафи Тилобозор 4-ум дарвоза. Ина ряди роста ки дидена байни 3-ум 4-ум қатор мешава. Ина тамоми чира доранд. Бовар мекунед арзоне аст ки борошон.